Салом алейкум, духтарако. Биёед ака ин дута питательный крема мекушоем. Увлажняет мекунад ҳар душам. Ина. Ин серияи гидросияняй. Иш бошад феймай. Атоми фейм мебошад. Биёед духтаро мекушом, шумо нишон медиҳам. Даронаш сафедам нестай. Навози я борда дастомон мемолем и барои руай. Истифодаш мебарем, дасти ман бениёяд ҳози хушкай. Мемоли духтаро чӣ қа мулоимай. Мулоимак мекуна. Липкаст ҳастай ки мисоли вай карда намешавад. Липки нестай. Хали сразу пуста меравад. Пуст чӣ қа мулоим мешавад духтаро. На. И феймай духтарако. Анака ҳози иша мекушоем. Бушам аҷоибай духтаро. Бовар кунед, буш аҷоиботай. Анака иша мекушоем. Мебинем ки иш чӣ хелеай. Чӣ қа сахт маҳкам кардагиам. Ина. Иш кам оттенки розови доштай. Буш чӣ хеле. Буш як аҷоибай. Бӯи кадом гул мекуна, не ки намедонам духтаро бовар кунем буш ҳамқа хушрӯе ҳастай ки ин оттенки роза, кам розовеай. Навози да дастам мемолам. Мебинем чӣ хелеай. Да истиш бимолам. И ҳам аҷоиб мулоимак мекардай даста. Дар даст мешина, хушрӯ мешина, мулоим мекардай. Дасти ман чӣ қа хушкай духтаро. Барои қа гуфтам бимолумаш чӣ хелеай. Ки чӣ қа дастам мулоим мекардай. Михай липки намешавад, да? Михай часпакай ку, мисол яхел кремо часпак мешаванд, и часпак намешавад. Михали сразу мисол пуста ҷабида мегирад, пуст мулоимак мешавад духтаро. Бовар кунед агар кати. Ҳар душам бӯи хушрӯ дорад, ҳар душам мисол часпак намешавад. Сразу дар пуст хушрӯ мешина. Даста мемолем қа мулоимакай. Бо хито метонен духтаро бигирен, истифода барен. И барои руай. Ҳар душам рӯра мулоим мекуна. Ҳар душам бӯи гул дорад, не ки гул ак намедонам запахи гулай. Чӣ қа хушрӯай. Барои қа духтаро ҳаматонда маслиҳат метиҳам. Тавсия метиҳам, яъне метонен гирен истифода барен. Беҳтаринай духтаро бовар кунен агар кати. Иншам инашам ҳар душ беҳтариновай духтарако. Барои заказ кардан шумо метонен дар рӯи экран нависонед. Иншоаллоҳ кати гиҷоеда бошам, мисол шумо да даст расм мекунем. Агар кати кор кардани бошен, биёен якҷоя кор мекунем. Ина маҳсулотош аллакай маҳсулотҳои беҳтаринай духтаро бовар кунен агар кати. Бо якта дига питательный крем ҳастай, вай ай фирм абсолютай. Ман иша гирифтам барои истифода бурдан ҳозирашда. Ин бо набори калоншам дорад, ҳама набудша дорад барои веснушка беҳтаринай. Намина наборош мисол веснушка да беҳтариновай. Ана ин ҳозирашда ду намуди питательный кремаш. Сеюмша хай ҳозирашда нагирифтагим, ду таъмира истифода барам гуфтам. Баъд вайша метонем бигирем истифода барем, бо дар вақти вай шумода духтаро нишон метиҳам. Ина ҳамияи имрӯза видеомо. Баъд оянда боз оиди дига чизо ҳам видео карда шумода нишон метиҳам.